Ассалому алайкум, бародарон азиз. Хуш омадед ба канали мани медисино. Ин ман ҳастам доктор Беҳрӯз Муҳаммадҷонович. Як муддати 1-2 ҳафта пеш ман як видео карда будам. Оид як бародармон Маъруфҷон гуфтаги бародаро дастгир кунем бачаҳои кулоб ба ман муроҷиат карда будам. Бародарони кулоб, бародарони муҳоҷири тоҷик, ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. Ман мефахрам ки хеле бародарони даст ба хайр дорем. Аз бора мондагӣ будем ба маблағи 150,000 рубли русӣ. мутаассифона просмотрш кам гирифт, вале бародарони муҳоҷири тоҷики, бародарони кулоб дастгириш карданд. Бародарам бисёр равон карданд, ба Тоҷикистон операсияш карданд. Ман миннатдорум аз ҳамаи шумо ки шумо дастгирӣ мекунед. Канал ман яъне Ибн Сино доктор Беҳрӯз Муҳаммадҷонович, илтимос дорем дастгирӣ кунед. Ман мефахрам ки хеле бародарони даст ба хайр дорем. Иншоалло ки хайртона ба даргоҳ қабул гардона ва дигар одамое ки шумо дастгирӣ кардин, иншоалло ки корошонам буд шудагӣ аст. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. рӯзҳои наздик видеое ки дар бораи бемориҳо бояд ман гуфта гузарам, тайёрам видеошон. иншоалло видеоро ман мепартон. Кадоме ки беморӣ доред ба любой беморӣ, то шумо метавонед дар бораи бемории худтон информатсия ки ахборот бигиред. Хуб, ташаккури зиёд. Саломат бошед.